як бародар илтимос кард ки аз шумо ман ҳамин чиза пурсам ки ана баҳс шидаем байни як-ду одаме ки ӯ одамоам хондагӣ одамои чианда? Одамои хондагӣ хулоса. Самоқати баҳс мешавад ки шумо гуфта будем ки фурӯхтани сагу пишак иҷозат нест. Ана баъд ин одам мега ки иҷозат нест, баъд мега ки дар ягон ҷо омадагӣ нест. Амуро ака мехостем ки шумо мегуфтем ки ака барои вайш нею барои лабай дар ягон ҷо чӣ омадагӣ набудааст? мега ки ҳамин сагфурӯшию пишакфурӯшӣ дар ягон ҷо омадагӣ нест ки ман бошам мақсад. ин гапи касе гуфтааст ӯ ҷоҳил аст, бесавод аст. Барои он ки дар саҳии Бухорӣ ва Муслим омадааст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки ва саманул калби хабиф, пули саг хабиф аст. ва дар саҳии Муслим омадааст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз фурӯхтани гурба манъ карданд. саҳии Муслим китобҳои ҳадис агар хонад, вале дар Қуръон сароҳатан ин лафза омадагӣ нест. Аллоҳ таоло Қуръона муҷмал нозил кард ва ба пайғамбар супориш дод ки литубаййина линнаси ма нузила илайҳим, ту Қуръонро ба мардум баён кунӣ. сумма инна алайна баяна, имрӯз мо Қуръонро ба ту нозил кардем, бо бар зиммаи мо ҳаст, ҳаққи мо ҳаст ки ба ту баён кунем, яъне фаҳмонем то ин ки ту ба мардум фаҳмонида тавонӣ. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ба мардум баён карданд. ана ҳадиси ин табъаи мо ба табъаҳои шумо дуруст мегардоне. 3619 пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам наҳй кардан аз фурӯхтани гурба. аммо фурӯхтани саг вале ваям ҳам дар саҳии Бухорӣ омадааст, ҳам дар саҳии Муслим ва дар дигар китобҳои суннатам омадагӣ аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз фурӯхтани саг манъ карданд ва инчунин саг ва гурба мол ҳисоб намешавад. фурӯхтан чи аст аслан? хариду фурӯш. мубадалату малин бималин, иваз кардани мол ба мол, ан тарадин, ба ваҷҳи розигӣ. яъне маҷбуран биёему гӯем ки ман ин пиёлае гиру, ин телефоната ба ман те, гӯем агар вай розӣ набошад ин хариду фурӯш не. ин гӯем ки биё ин пиёла ва ин телефоната олош кунем, гӯем агар маҳалли гӯдагар розигиш кати, иваз кардани мол ба мол. гурба ва саг дар назди шариат мол ҳисоб намешавад. бинобар як одам агар саг дуздид, соҳиби саг гуфт ки ин саг $1 миллион аст, дасташ аз нигоҳи шариат бурида намешавад. аллоҳ таоло дар муҳками Қуръон дар сураи Нур амр кардааст ки дузд мард ва дузд зан дасташ бурида шавад. ин аҳкоми шаръӣ ҳаст. ина мо аз ҳаво нагусодем. ояти Қуръон аст. хоб мол чи аст? ина қозӣ дида мебурад ки оё ҳамин дуздӣ ҳисоб мешавад ё не. фарз кунем ин саги ки дар назди соҳибаш ин саги қимат аст, ба пули қимат харидааст, ин дар назди шариат саг мол нест. дасташ бурида намешавад. барои чӣ? барои он ки моло надуздидааст ин одам. ва ҳамин гуна наркотикам, як вагон, як фура агар наркотик дуздӣ кунад, дасташ бурида намешавад. яъне маънош ине ки бигузор фурӯшаду хӯрад, не, ва ҳаром аст. лекин дуздӣ нест ин. дуздӣ ям гирифтани мол, хариду фурӯшам фурӯхтани мол ба мол. сага ба чӣ мефурӯшад? ба ивази чӣ? саг мол не, қадру қимат надорад ки вай фурӯхта шавад. илло мо гуфтем ки агар саг саги муаллам бошад, саге ки илм дорад, саги шикорӣ ҳаст ё саги муҳофиз ҳаст ё сагҳое ки барои ҷустуҷӯи одамҳои гумшуда ҳаст, барои ин хел корҳо бошад ба маслиҳат, яъне барои фоида бошад, ва он сагҳо илм омӯхта шудагӣ ҳастанд. имрӯз мактабҳои сагҳо ҳаст. дар замони қадимам буд. мактаб набошадам, дар танҳоӣ дар хона ёд медодам. сагҳои илмдора фурӯхта намешаваду ҳамун сарфу хароҷоти муаллима дода мешавад. яъне барои ҳамин саг, барои илмаш чӣ қадар сарфу хароҷот шудагӣ. як соати дарс масалан €10 аз ҳама арзонаш дар Аврупо масалан. кори мӯътадил €25 як соаташ.
تعلیم دادن سگ این 25 یورو نیست، شاید 50 یورو باشه یک ساعتش. خب این سگ فلان قدر ساعت علم گرفتگی، برای این سگ مثلا $1000 از خود شدگی. بله همون راست خود علمش دادن ممکن، خودی سگ قدر و قیمت ندارد، فروخته نمیشد. کسی که اگر همین مسئله ندانسته با شما میگوید که علم دارد و علم نداره، این چیزی عادی هست در شریعت. یگان مسئله های کلان که این آدم ندانسته نمیدانم گفته باشد و یعنی که یعنی به آدمی علم دارم چیزی مخفی بود، این چیزی عادی است. فروختن سگ و پشک در شریعت حرام است، خریدنش هم این گونه. بله